ассалому алайкум, дӯстон, бародаро. Рости гап, Кореяда гуфта будем ки ай самушел, ай арбайт меган ё ки ай ба тоҷикӣ бигем ай марди кор бузор, ай мехе агентство ҳаста ки кор ёфта метия мардумда кор мерем. Кори пастоянкаи ма рости гап камтар тамом шидагия ё ки бор заказ нашид. ирӯз як кор омадем, шумо да ози камтар маълумот метиҳем дар бораи ин кор ки мақсад русо, узбеко, бародарои узбек, бародарои қазоқ, тоҷико мегӯянд чӣ кор мекунанд иҷада. Як ширкати калон ё ранги Тоҷикистон да як фирма касе кор карда боша, таҷеро бора ҳар ҷо меояд ё мегиранд, чӣ мекунанд, хулас як ҷода ҷамъ мекунанд, баъд ҳар ҷода тақсим мекунанд. Мақсад сникерс ё ки ҳама намуди маҳсулотро биёрам, биёрам хеле чиям ҳам хеле кор мекунам. хоб ай саҳар рӯзи абеда ай саҳар кор кардем. афқотои полуфабрикат упаковка кардан. хоб ин хеле ҳозир нишон метим ки мисол хеле қутиёи коробкаҳои чида пенопласта ку авайда мегиранд. болои палетда ё ки падонда мемонӣ мегиранд, мебаранд. хеле даро аста, рақам дора. усунуш корите нест, усунуш ами худшон меёванд, мегиранд, мебаранд. ина ҷои кор. хоб ҳозир ина иҷа бор мемояд. хеле борон котлетай ба фикрам хеле бороа. рақамо дора иҷода занако меистанд. кадом хеле коробкада кадомишда рақам дора, и почта меравад. кадомишда чандта чӣ мондан дар кора мемонанд ҳамаша. ин чикати лента кати меояд. иҷада як нафар места боло инаида мемона пакса хеле шарикия барои скотч кати махам кардан дан тоб мека скотч мекуна. як кас мегира бораи паледа ин хеле мечинашон мечина мегиранд, мебаранд. тамом дига ва ишкорит нест. хоб ина иҷада коробкаҳои холия. коробкаҳои холира як кас мекушояд, боло ина хеле усталода мемона. як кас дигаш мегирад, дурмуш салафан медӯзам, наоҷада мечина, тайёр мекунам. ана ин тайёроша мегиранд, чӣ меёранд, ина иҷа меёранд, иҷа сар метавам иҷа барои дурмушта бор гирифтам. хоб ина корам сар шид, мардум омад. хеле маҳсулотҳо дорам. ин чия? хоб ҳамақа кора нести ҷои ма. ина иҷа ин тараф омадагия коробка гурӯ нашуда. хеле чиё дурмишта ях мемонума 4та.
میگیرم میارم اینجا دا سکوچ کتی محکم میکنم اینجا دا محکم بوله پجان دا میمونم یک کس میگیرم میبرم یا که اینجا دا یک کس میستم روی میکنم سکوچ کتی محکم میکنم نه بیرونی زواده ساعت 9:30 شب پر حاضر تمام کردیم ما رفتیم 12:30 ساعت ساعت 9 ساعت تا 9 شب خب حتی نکنیم 125 دلار های همه یک روزا همه ساعت کتی معاش همه خب پناتون به خدا افکار موجود است تا ویدیوهای آینده لایک مونین و پیشتر سکنین پناتون به خدا سلام علیکم